салому алайкум ба ҳама тамошобинони канали мо. имрӯз мехоҳем дар бораи як усилител дар микросхемаи TDA2822M гап занем. усилител дар як микросхема сохта шудааст, дар ана ҳамин микросхема TDA2822M ки 8почака мебошад. ана ҳамин микросхема хуб усилител сохта шудааст аз рӯи ана ҳамон схемае ки дар даташити ана ҳамин микросхема омадааст ва ҳозир сураташа мебинед. мо аз рӯи ана ҳамин схемаи дигарро сохтем, яъне дар вай ду чиз изофа кардем. ин якта резистори 20 килоома, якта потенсиометри 20 килоома барои паст ва баланд кардани овоз ва якта резистори 100 ома барои эҳтиёт, барои гарм нашудани микросхема гузоштагӣ ҳастем. хуб дар инҷа чи аст? Ана аз рӯи инҷа хубтар мебинед дар усилител истифода бурда шудагӣ ҳаст 5 резистор истифода бурда шудагӣ ҳаст ва 4 конденсатор. Якта конденсатор ман барои он мондагӣ ҳастам ки ҷараёни доимие ки мебиёяд аз блокпитани баландтар кунам. ба ҳамин хотир якта конденсатори 1000 микрофарада мондагӣ ҳастам. дута резистори 4,7 ома дорад, дута конденсатори 0,1 микрофарада, якта конденсатори 10 микрофарада ва якта конденсатори 10 нанофарада. хуб микросхема 100% кор мекунад. усилител аз рӯи схемаи мо ҳам агар бисозен ё ки аз рӯи схемаи вай ҳам бисозен, лекин ман хубтар мегӯям аз рӯи схемаи мо созем. барои чӣ? барои ки аз рӯи схемаи мо овоза пасту баланд кардан мумкин аст. овозша пасту баланд мумкин аст ва памех ҳам надорад. ба кадом хотир? ба он хотире ки мақсад баланди баъд вақте овоз шуд бисёре аз динамикҳо ина қувват намекунад. ина ҳамин хел усилител сохта шудагӣ аст аз дар як микросхема. ина метавонем барои мошин ё ки дар хона, барои компютер ина хитона бисозен мешавад. нархи микросхема 5 сомонӣ меистад ва баъд максимум 15 сомонӣ ҳамин чиз сохта мешавад. баъд суратҳоро мемонем. дар суратҳо бо шумо хубтар метавонем бинем ки чӣ хел сохта шудагӣ ҳаст умуман ҳамин усилител. ҳозир як бор нишон медиҳем ки усилители мо чӣ хел кор мекунад, яъне чанд қад тавоноӣ дорад ва чӣ хел кор мекунад умуман. ҳозир мемонем, мебинем чӣ хел аст. усилители мо ҳамин хел кор мекунад. ба ҳамон касоне ки видеои мо маъқул шуд лайк монанд, подписатсия кунанд. мо бо пешрафт мекунем, бо кӯшиш мекунем.